салом бинандагони азиз, таҳоллуди Тоҷикистон ва ҷаҳонро аз радиои Озодӣ пешниҳоди шумо мекунем. Шаҳлои Гулхоҷа ҳастам дар хидмататон. имрӯз 13 декабр атрофи ин мавзӯъҳо суҳбат хоҳем дошт. мурғкабоб дар Хуҷанд чандин касро заҳролуд кард. Дудситони шаҳр ин ҳодисаро таҳқиқ дорад. собиқ шаҳдори Кӯлоб ки бо созии қароргоҳи ҳукуматро раҳандозӣ намуд, ҳоло дар маҳбас аст, вале ташаббуси ӯ билохира татбиқ шуд. اینقدر کیکی که در اونجا پیدا شده بود میبخشه. баъди чанд сол ва бо номи нав Азия плюс озмуни беҳтарин таронаи солро эҳё кард ва ба овозхонон ҷоизаи тарона Music Awardро тақдим намуд. то охири сол, то охирин лаҳзаҳо маълум набуд ки ҳамин чорабиниро мо баргузор мекунем ё не. дар маркази вилояти Суғд чандин нафар баъди истеъмоли мурғкабоб заҳролуд шуданд. Тафтишот нишон додааст ки ҳамаи заҳролудшудаҳо мурғи пухташударо аз як нуқта хариданд. ба далели гумонбарӣ аз маҳсулоти ин дукон онро то анҷоми тафтиш бастанд. Фарзон Муҳаммадӣ мегӯяд, маркази беҳдоштии вилояти Суғд бинобар дар ҳолати санҷиш қарор доштани қазия аз додани маълумот худдорӣ меварзад. дар пайи Заҳролудшавии чанде аз мизоҷон ва сокинони вилояти Суғд ба дари ин нуқтаи фурӯши мурғҳои дастипас дар шаҳри Хуҷанд муҳр заданд. дукон дар даромадгоҳи Афғонбозор қарор дорад. аксари заҳролудшудагонро ҳафтаи гузашта бинобар дар ҳолати карантинӣ қарор доштани беморхонаи сироятии шаҳри Хуҷанд ва беморхонаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бистарӣ карданд. як манбаъ аз беморхонаи сироятии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров рӯзи 13 декабр дар суҳбат бо радиои Озодӣ дар тасдиқи ин хабар гуфт, ҳафтаи гузашта тақрибан 15 нафар беморонро бо нишонаи заҳролудшавӣ, беҳолӣ, сардардӣ бистарӣ кардем, вале ҳоло вазъи ҳамаашон хуб аст. аз оилаи Мирзо Олимов, як сокини шаҳри Хуҷанд, пас аз хӯрдани мурғи аз ин дукон харидорӣ шуда 6 нафар бемор шудаанд. ҳамун мурғи пухтагиамон و گریل تیار کرده مانگی پایین به من یک تا مرغ گرفتم 45 سال بعد هم گرفتم بودم خانه و مایده کریم برای سال نکرده کرده اهل و عائله کری شتی من خود دگیم نه این ها خود دگی و ها خود دگی تقریبا یک 6 نفر ده همشون همین خیلی حالت دچار شدن نه این باید مزمین شده که شنوه ها دکترها گفت شما از چی این خیلی کسر شد؟ آنه من آفکوده من اوورگه من اکرش که من خوره که دیگه نفهمیده اگه جو میدونم ممکنه من هم ده اساسی من وای موندگی بیده که من اگه جو میدونه یک اخباره من شلدورم وای شده منم بیخبر موندم هم تو غفلندم موندم اگه جو میدونم аксари заҳролудшудагон узви як хонавода нестанд ва ҳафтаи гузашта дар мавридҳои ҷудогона пайҳам ба ин ҳол дучор шудаанд. бино ба иттилои дарёфтӣ беморон аз шаҳри Гулистон ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров низ буданд. чанде аз онҳо бо аризаи шикоятӣ ба маркази беҳдоштиву санитарии раёсати тандурустии вилояти Суғд муроҷиат карда хоҳони таҳқиқи ин ҳолат шуданд. дари дуконро низ кормандони ин ниҳод бастанд. вақте рӯзи душанбе 13 декабр ба идораи маркази беҳдоштии вилояти Суғд рафтем, бинобар дар ҳолати санҷиш қарор доштан ва халал нарасондан ба тафтишот маълумот надоданд. ҷустуҷӯҳои мо маълум кард ки ин дукон ба Муҳиддин Тоҷибоев, соҳибкори маҳаллӣ тааллуқ дорад. Тоҷибоев дар суҳбати телефонӣ ба радиои Озодӣ ин ҳолатро тасдиқ кард, вале гуфт ман ҳоло дар ин бора ҳеҷ чиз гуфта наметавонам. дар ҳамин ҳол манбаъҳои мо аз раёсати тандурустӣ мегӯянд шумори заҳролудшудагон ба маротиб зиёданд ва ҳоло низ муроҷиати онҳо баррасӣ шуда истодааст. беморон беш аз 10 оила ҳастанд, гуфт як манбаъ бо шарти фош нашудани номаш. ҳоло мақомоти додистонии шаҳри Хуҷанд аз рӯи ин ҳолат тафтишот бурда истодааст. фарзон Муҳаммадӣ, радиои Озодӣ, шаҳри Хуҷанд. бинандагони азиз, ҳамкори мо Фарзон Муҳаммадӣ ин қазияро пайгирӣ дорад ва дар сурати ба даст омадани ҷузъиёти бештар бароятон маълумот хоҳем дод. баъди торнадо ё гирдбоди пуршиддате дар Амрико ҷустуҷӯи одамони нопадид шудаву корҳои наҷотбахшӣ идома доранд. президент Ҷо Байден дар бархе манотиқи кишвар ҳолати изтирорӣ ҷорӣ кард ва ваъда дод ки мақомоти кишвар тамоми кӯмакҳои заруриро фароҳам мекунанд. то он замон ҳазорҳо нафар бидуни дастрасӣ ба нирӯи барқу низоми гармидиҳӣ ва ҳам обу дигар муҳимот мемонанд. гузориши садои Амрикоро ҳамкорам Хиромон Бақозода тақдим мекунад.
торнадо ё тундбоди шадиде ки бархи қисматҳои Амрикоро ҳамла кард, офати бештарро ба сари сокинони аёлати Кентаки овард. талоши мо ин аст ки ҳар як нафари дар саросари кишвар зери овор мондаро наҷот бидиҳем. баъди ин як марҳилаи дурударози барқарорсозӣ мерасад. дили мо мехоҳад ки пеш аз ҳама ба эҳтиёҷоти фаврии мардуми ниёзманд тамаркуз кунем. онҳоро бо сарпаноҳи фаврӣ таъмин кунем. масъалаи дарозмуддати таъмини онҳо бо хонаро бубинем. дар ин наворҳои маҳвораӣ вазъи иёлоти осебдида аз Арканзас сар карда то Кентаки дар замони пеш аз торнадо ва баъди он дида мешавад. гирдбоде бо суръати ҳаддиаксари 160 км соатро дар таърих бесобиқа меноманд. мо марказҳое боз кардем ки онҷо гарм шудан мумкин аст. 13 то таъсис додем. танҳо 6 ададаш ҳоло ҳам боз аст, чунки он нафароне аз миёни мо ки хушбахтона осебе надидааст, дигаронро дар хонаҳои худ ҷой кардаанд. Кентаки ҳоло ягона аёлате мебошад ки аз маъмурияти марказии Байден кӯмак дархост кардааст. Дин Крисвелл, мудири оҷонсии федералии ҳолатҳои изтирорӣ гуфт, тахминан 100 коргари ин ниҳод дар Кентаки кор мекунанд. кори онҳо аз ҷумла аз ҷустуҷӯи инсонҳо дар шаҳрҳову наҷоти онҳо иборат аст. ҳавои сангини моҳҳои сарди ахир корро боз ҳам сахттар мекунад. аз ин рӯ мо дар самти таъмини сарпаноҳи амну бехатар кор мекунем, то ки ҳаддалимкон мардуми ниёзмандро бо ҳар чизи ниёзи аввалин таъмин намоем. аз рӯзи ҷумъа то якшанбе 6 аёлат зери гирдбоди тунду пурфоҷиа монд. минтақаро якбора чандин нави гирдбод фаро гирифт. яке аз онҳо дар фосилаи 320 километри аёлати Кентаки гашту гузор кард. Крисвелл мегӯяд, офатҳои табиии ахир нишон дод ки ҳанӯз ҳам мардуми маҳаллӣ бояд дарси рафтору муқобила бо офатҳои мисли гирдбодҳои шадидро беҳтар омӯзад, то ки дар оянда аз фоҷиаҳои сангин пешгирӣ шавад. бармегардем ба Тоҷикистон. беш аз 2 соли интизорӣ баъди ин кормандони бинои ҳукумати шаҳри Кӯлоб билохира имкон пайдо карданд ки дар утоқҳои таъмирдида ба фаъолият ва қабули сокинон пардозанд. таъмири ин бино ҳанӯз дар замони раёсати Баҳром Иноятзода, собиқ шаҳрдори Кӯлоб, оғоз ёфта буд ки ҳоло худи ӯ дар зиндон аст. маъмуҷон раҳматзода дар ҳамин бора гузориш медиҳад. бинои ҳукумати шаҳри Кӯлоб баъди 2.5 сол ва бо харҷи 6 миллион сомонӣ босозӣ ва дар ҳузури сарвазир Қоҳир Расулзода ба истифода дода шуд. дар ин муддат масъулини ҳукумат дар ҳар бино иҷора менишастанд. худи раиси шаҳр аввал дар қароргоҳи раиси вилоят ва баъд дар бинои собиқ агрои Нисбонг менишаст. мо дар қисмати хароҷоти бюджети вилоят ҳамаш ба нақше гирифта шудааст. мо соли гузашта қисман маблағгузорӣ кардем аз соли вилоят ва ин сол идораи молии вилоят ҳам дар ҳуҷа ҳастам. пула ҳисоб китоб кардем 6 миллиону 100 ҳазор сомони маблағ ҷудо шудааст. пурра аз навсозӣ шуда ба кор оғоз мекунад. бинои шаҳрдори Кӯлобро 2.5 соли пеш Баҳром Иноятзода, раиси собиқи шаҳр, барои таъмир вайрон карда буд. ӯ гуфта буд ки бино ба ҳезумхона табдил ёфтааст ва таъхонаашро ҳашарот задааст. дар зимистон хунукӣ, дар тобистон аз гармо кору фаъолияти дуруст кардан наметонистанд. инқадар кайки ки дар унҷо пайдо шудагӣ буд, мебахшед, омада ба ҳамун ҷои кабинети дуюму сеюм чорум лағат кайк риктагӣ буд. ма ки тозакор ҳастам, зебопарастӣ ҳаст, ин амалҳо бо сарвари давлатам дар ташрифашон мувофиқа шуд ва розигии худро дар таҷдиди ҳамин бино доданд. иноятзода гуфта буд ки бино дар 3 моҳ таъмир мешавад, аммо 2.5 сол тӯл кашид. бахтиёр назарзода, шаҳрдори Кӯлоб ҳам баробари таъин шудан дар ин мақом корро аз таъмири бино сар кард. ҳоло дигар масъулини шаҳрдорӣ ин ҷову он ҷо наменишинанд ва ҷамъ шудани онҳо дар як бино саргардонии сокинонро кам ва пайдо кардани мақомотро осон кардааст. маҳмуҷон раҳматзода, Озодӣ, Кӯлоб. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан, фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред.
охири ҳафтаи гузашта гурӯҳи расонаҳои Азия Плюс баъди чанд соли таъхир дар шаҳри Душанбе маросими Тарона Music Awardро доир кард. мутасаддиёни чорабинӣ мегӯянд онҳо аз 2 сол қабл тасмим доштанд баргузории ин маросимро аз сар бигиранд, аммо хуруҷи бемории COVID-19 дар минтақа монеъ шуд. Нигораи Фазлиддин дар маросим ширкат дошт ва ҳоло ҳамроҳ мебинем кадом сарояндаҳо ҷоизаи Тарона Music Awardро ба даст оварданд. шабнами сурайё аз ҷумлаи овозхонҳоест, ки сурудҳояш ҳамеша дар раддаи аввал аст, вале солҳоест, ки ӯ ҷоизаи Тарона Music Awardро нагирифта буд. ҳанӯз ҳам сурудҳои ин овозхони маъруф маҳбубияти худро аз даст надоданд, чун пас аз 15 соли ба таъхир афтодани Тарона Music Award ӯ тавонист ин ҷоизаро бори дигар ба даст орад. ин тамошобинон таронаи солро, ки пештар бо номи суруди сол то соли 2006 баргузор мешуд, хеле интизор буданд ва имрӯз инҷо бо рӯҳияи фараҳмандӣ омаданд, то ки овозхонҳои дӯстдоштаашонро ҳаводорӣ кунанд. ҷоизаи таронаи солро ба ҷуз аз шабнами сурайё 15 ҳамтоёни ӯ ҳам аз ҷумлаи Дамирбек Олимов бо суруди «Омади» ва ҳамчун сурудҳои Меравии Мубориз Усмонов, Сароби Валиҷон Азизов, Ёри ҷонами Чоршанбе Аловатов, Афсуси Мадина Акназарова, Рави Меҳринигори Рустам, Кабутари Нобовар Чаноров, Фиребои Нигина Амонқулова, Ҷоманоренҷии Фарзонаи Хуршед ва ғайраҳо сазовор шуданд. гурӯҳи расонаҳои Азия Плюс, ки ташаббускори ин чорабинии фарҳангӣ аст, то соли 2006 озмуни суруди сол баргузор мекард, вале дар пайи мухолифати Вазорати фарҳанги Тоҷикистон дар робита ба истифодаи номи озмун аз идомаи он худдорӣ кард. чун то охири сол, то охирин лаҳзаҳо маълум набуд ки ҳамин чорабиниро мо баргузор мекунем ё не, чунки аз ҷиҳати молиявӣ мо омода набудем. мо ин иқдомро гирифтем ки бахшида ба 30-солагии истиқлолият ин маросими ҷоизасупориро баргузор кунем. бардошти тамошобинон ва ҳаводорони ин озмун дар робита ба баромади овозхонҳо низ мухталиф аст. бархе гуфтанд ки ҳамаи таронаҳо сазовори суруди сол буданд. бархе дигар аз овозхонҳои машҳур ба мисли Шабнами Сурайё, Нобовар Чаноров ва Сафар Муҳаммади Рустам ҷонибдорӣ карданд. онҳо бисёр ҷаззоб буданд, алалхусус Нобовар. таронаи ӯ ҳамеша рӯҳияи мухлисонро баланд мекунад. Шабнам ҳам беҳамто аст. барои ман Шабнами Сурайё ва Сафар Муҳаммад мебошад. сурудҳои хеле шух буда ба забони худ мегӯем. ба ман ҳамаашон як хел маъқул шуданд. дар 2 соли хуруҷи бемории COVID-19 ва маҳдудиятҳои марбут ба он, сокинон баргузории маросимҳои пуршукӯҳи фарҳангиро пазмон шуданд. маросими ҷоизасупории Тарона Music Award то андозае сокинонро аз паёмадҳои бади ин беморӣ дур сохт. бо гузашти тақрибан 3 ҳафта аз оташсӯзӣ дар корхонаи азимтарини пахтатозакунӣ дар ноҳияи Масчо, идораи сӯхторхомӯшкунӣ омилҳои сар задани онро маълум кардааст. Неъмати Дизода, сардори ин ниҳод гуфт, санҷишҳо маълум карданд, ки субҳи 25 ноябр корхонаи коркарди пахтаи Музаффар компанияро қасдан оташ заданд. ҳоло аз рӯи моддаи 255 кодекси ҷиноятӣ тафтишот шурӯъ шуда, нафарони гумонбарро ҷустуҷӯ доранд. афроде ки тибқи ин банди модда гунаҳгор мешаванд, қонунгузории кишвар ба онҳо аз 21 то 54 ҳазор сомони ҷарима ва ё аз 2 то 5 соли зиндонро пешбинӣ кардааст. тафсилоти ин хабар фардо дар навиди бомдодӣ нашр мешавад. бинандагони азиз, 15 дақиқае ки дар ихтиёр доштем ба поён мерасад. хабаргузоришҳои дигар чун ҳамеша дар сомонаи радиои Озодӣ зер нишони www.ozodi.org гузошта мешаванд. гузоришҳои видеоиро метавонед дар саҳифаи Озодӣ видео дар YouTube тамошо кунед. фардо шумо азонро дар барномаи сархати рӯйдодҳо мунтазир мемонам. худро эҳтиёт кунед ва худо нигаҳдори ҳар якат.